чароғи зулми золим то дами маҳшар намесӯзад. агар сӯзад шабе сӯзад, шаби дигар намесӯзад. ай варзишгароне ки дар ҳақиқат қувва доред, маҳорати ҷангӣ доред ва болои балдан мардуме ки қувва надоред ё чизи дигар фишор меоред, як чиро фаромӯш накунед, чун гуфтем агар шам имшаб бисӯзад шаби дигар намесӯзад. шумо имрӯз зур ҳастед. ба ин хотир зебиши ҳар варзишгар одобаш асту хоксориаш. ҳар куҷо варзишгар хоксору обаодоб бошад, чанд қадар обрӯй дорад. ман бисёр бозиҳои Фёдор Емельяненкоро тамошо мекардам, дӯст медоштам, мухлисӣ мекардам. дӯстам мегуфт диловар, аз Фёдор дида дигар бозингарони хуб ҳастанд, чӣ кор мекунӣ? ман мегуфтам ман мухлиси одобаш ҳастам ва мухлиси хоксориаш. бигзор инро ҳар варзишгар шиор кунад, чун варзиш муаррифгари ватан аст, гарави саломатӣ аст, пешрафти миллат аст ва ҳар куҷо варзишгар аст ҳама эҳтиром мекунад, чанд қадар соҳиби обрӯи баланд ҳастанд. пас аз мардум обрӯй мехоҳед, пас мехоҳед мардум эҳтиромтон кунад, аввал баодоб бошед, хоксор бошед, дигар ҳамашро интизор шавед. ман медонам ҳар варзишгар аз хона берун мешавад, ин ҳолат шинос аст ба ман. меояд назди падар модар, мегӯяд падарҷон, модарҷон, дуоям кун ки ғолибият насибам гардад. ва ҳар варзишгари тоҷик дар дил як орзу дорад ки дастболо бошад ва чемпион бошад. ба ин хотир байни мову шумо муҳорибаҳои омехтаи MMA пайдо шуд ки дар ҳақиқат равнақ пеш рафта истода аз ин намуди варзиш. каме фоидаашро барои шумо бигӯям. пештар бисёр ҷавонон буданд, ҷавонони шӯх ё ки бусода карда русӣ мегӯянд хулиган, аз сабаби кортзанӣ обрӯй мегирифтанд. мегӯянд фалони кортзан аст, фалони ин аст гуфта дар маҳаллаҳо, дар деҳҳо, дар баъзан ҷойҳо бо ин вазн машҳур буданд. ин давраҳои пешро дар назар дорем, пеш аз MMA. вақте ки MMA пайдо шуд, қариб 70-80% ҷавононе ки шӯх буданд, хулиган ё чизи дигар мегӯянд, ба ин соҳа ки гузаштанд, кортзанӣ хело кам шуд. чанд рӯз қабл мо ҳам суҳбат шуда будем бо чанд кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохила ки 80% ҳатто куллан кам шуд аз кортзанӣ. чун онҳо мақсадшон як буд ки обрӯ соҳиби авторитет шаванд, ки гӯянд ки фалони кортзан аст гуфта ё чизи дигар. акнун ки муҳорибаҳои омехта омад, чун ягона варзише ки ҳам гӯштингир, ҳам боксёр, ҳам каратест, тамоми нави варзишро ҷамъ месозад, ин MMA аст. акнун марҳамат, зур ҳастӣ, қувватро дар майдон нишондӣ ва ҳам соҳиби обрӯй мешавӣ, ҳам дигару дигар. ин як каме фоидааш буд мухтасар. лекин дар зиндагӣ як чизе аст ки бисёриҳо ҳастанд ки ба варзиш машғул нестанд. агар як шаб потӣ нахӯрем, агар ки касе болоямон фишор наорад, баъд ба ёдмон мерасад ки машқ кардан дар кор аст. ин ҳаст, ин ҳолат шинос аст. бисёр ягон кас ки як шаб потимон мезанад ё фишормон меорад, баъд ба ёдмон мерасад машқ кард, бо аз пагоҳ сар мекунем, як ҳафта ду ҳафта, бо ҳамин тамом, дигар аз хотирмон мебарояд. ба ин хотир чизе бояд сабаб бишавад. рӯзе подшоҳ тамоми мардумро ҷамъ месозад дар атрофи як ҳавз. ҳавз пур аз об буд. дар дохили ҳавз 5-6 то крокодил буд, тимсоҳ. мегӯяд ай қавми ман, ҳар касе ки марраро фатҳ кард, ё 100 тангаи тилло медиҳем ё духтарамро медиҳам. ҳама мардум дар ҳайрат ки аллакай суханашро тамом накарда як ҷавон дар дохили об дар дасту позанӣ аст. ҳама ҳайрон мешаванд. илоҷе карда мегузарад. баъд подшоҳ рӯбарӯяш меояд, мегӯяд қадар ҷуръат кардӣ, мегӯяд ман қоил ҳастам. акнун гап зан, мегӯяд чӣ мехоҳӣ, 100 тангаи тилло? он ҷавон либосояшро мегӯяд ки на. ҳайрон мешавад, пас чӣ мехоҳӣ, духтарамро мехоҳӣ? мегӯяд ки боз мегӯяд ки на. мегӯяд чӣ мехоҳӣ? рафта бубинам ки ки маро ба ҳамон ҳавз тела додааст гӯён. меояд дар ҳақиқат хандовар аст, лекин манша аз он мегирад ки ӯ ки намехост вориди об бишавад, чун дар об тимсоҳ буд, хатар буд ё баъзан роҳҳои душвор буд. лекин ки дохили он шуд, кӯшиш кард то ки тимсоҳҳо ҳамла накунанд бар ӯ. илоҷе карда гузашт. дар зиндагиам агар ки касе ба мо як такон надиҳад, аз уҳдаи кор намебароем. бисёр корҳое ҳастанд ки касе ба мо монеъ мешавад, такон медиҳад, ё ки дар ҳар соҳа мо метавонем инро мисол бирем, дар ҳар соҳа баъд мебинем ки аз уҳдаи кор мебароем.
дар вазиш ҳам ҳамин гуна аст дӯстон. То наравед, то шурӯъ накунед, пас шумо варзишгар шуда наметавонед. Чӣ дар ибодат ҳам то наравед, то офтобаро нақапед, то ҷои ибодатгоҳ надавоед. Дар ҳар соҳа ман мисол меорам. ба ин хотир ҳар кор душворӣ дорад. Ин ҳатто дар назар ҳам ҳаст. вақте шурӯъ кардед дигар мебинед ки давомаш хубу гуворо мегузарад. чун баъдан мегуфт ки Умари Хайём дар як ғазалаш ки баъзан нақшаҳо ахайд биёд, мавзӯъ хеле зиёд шуд. дӯстон, худоҳофиз, то рӯзи дигар.